сару садо дар бораи боло бурдани андоз барои афроди сарватманд дар қазоқистон як сол боз идома дорад. ҳанӯз сентябри соли 2022 президент Қосимҷомарт Тоқаев дар паёми солонааш дар ин бора дастур дод. ӯ хост аз афроде ки имкони хариди мошину хонаҳои гаронарзишро доранд андозӣ бештар ситонанд. ҳоло вазорати иқтисод чанд навъи андоз аз дороиҳоро баррасӣ дорад. ба эҳтимоли зиёд ҳаҷми андоз барои онҳое ки 2 ё бештар аз он хона доранду соҳиби мошинҳои гаронбаҳо ва моликияти дигар ҳастанд зиёдтар мешавад. бисёре аз иқтисодшиносон аз ин тағйирот ҷонибдорӣ мекунанд. В принципе, налог на роскошь в мире это не... дар маҷмӯъ андоз аз сарват дар ҷаҳон як чизи муқаррарӣ аст. ин ягон навгонӣ нест. дар бисёр кишварҳо чунин муқаррарот вуҷуд дорад. гап сари ин аст ки дар Қазоқистон ин чӣ гуна роҳандозӣ мешавад ва тартиби пардохти андоз чӣ гуна хоҳад буд. зеро пешниҳодҳо гуногун ва ҳайратоваранд. ахиран вазорат гуфт андоз вобаста ба ҳар метри мураббаъ муайян мешавад. яъне агар одам хонаҳои шахсии худро дошта бошад, ин пешниҳод мантиқӣ аст. дар Қазоқистон барои супурдани андоз аз даромад як меъёри муайян вуҷуд дорад. ҳар шаҳрванд бояд новобаста аз даромадаш 10% онро ба давлат супорад. мақомот ва ҳамтаҳлилгарон бар инанд ки андоз аз дороиҳо метавонад сатҳи нобаробариро ки як сабаби танишҳои иҷтимоӣ дар ин кишвар аст коҳиш диҳад. аммо ин эҳтимол ҳам ҳаст ки афроди сарватманд роҳи гурез аз молиёти нав ва махфӣ нигаҳ доштани дороиҳои худро пайдо мекунанд. метавонанд ки роҳҳои дигареро фикр кунанд, масалан хонаро ба номи ягон хеши миёнаҳоли худ гузаронанд. албатта дар ин ҳолат ӯ чизе пардохт намекунад. дар ин фазои носозгори мо ин эҳтимол вуҷуд дорад ки сарватмандони мо чун як табақаи дастнорас ин андозҳои иловагиро пардохт намекунанд. соли 2025 дар Қазоқистон ҳар шаҳрванд вазифадор мешавад аз даромаду дороиҳои худ гузориш диҳад. ҳадаф беҳтар кардани низоми андозбандӣ гуфта мешавад. бархе аз таҳлилгарон мисли Андрей Чеботарёв мегӯянд ба ин тартиб андоз на танҳо барои сарватмандон балки барои тамоми сокинон боло бурда мешавад.